музаффар элназаров ҳар субҳ аз шаҳри ваҳдат ба мардикорбозори душанбе меояд то нафаре ба ӯ пешниҳоди кор кунад. ӯ баъди 5000 рубл боло рафтани патенти кор дар Русия дигар ба муҳоҷират нарафт. Россия рафтем мудем, Россия айда қиншида. Ин ҳам Россия бо ҳам ватан омаде. Ҳолмон бо айда баъд шида уҷа 5000 патент мешавад, чӣ бурем? рӯзи музаффар бидуни даромад шом мешавад. дасти холӣ ба хона бармегардад. падари 7 фарзанд мегӯяд ягона ноновари оила буда зиндагиаш сангин аст. 2 писари маъюб дорад ва ҳамсараш бемор аст. Электрика Москва хондам апаҷон. Аскарида ҳам электрик кор кар омадага. Меом гоҳ кор меом бо ваҳдат, гоҳ мерам, гоҳ не. Шароит вазбин. музаффар мегӯяд гоҳи милисаҳо онҳоро ба шӯъбаи милиса мебаранд ва гоҳи дигар талаб мекунанд инҷоро тарк кунанд. музаффар ва ҳамроҳони ӯро дар мардикорбозори душанбе талошҳои мақомот барои расмӣ кардани фаъолияташон нороҳат кардааст. онҳо мегӯянд дар шароити кунунӣ наметавонанд талаботи мақомотро оид ба пардохти андоз иҷро кунанд. Ба андоза намерасем охи. Ӯ кӯдак мактаб мехонам, магар ҳамуда пул ҳар рӯз пул биёр мегам, моҳонаша бисбор, китоб бихариш. қувват мо намераса охи тела. Ба ин андоз шав мо куҷо бурем ака? мо фақат имконат дорем ба онҳо пешниҳод кунем ки ҷои кори холӣ аст. мақомоти вазорати меҳнат мегӯянд шуғли ғайрирасмӣ ҳаққи иҷтимоиву ҳуқуқии музаффар бар ин мардикорҳоро мегирад. онҳо талош доранд ин бозор танзим ёбад. мо ба онҳо мефаҳмонем ки агар шумо шуғли расмӣ дошта бошеду дар ягон ташкилот муассиса кор кунед, он вақт кафолатҳои иҷтимоӣ барои шумо таъмин мешаванд. шумо имрӯза фикр накунед, ояндаро фикр кунед ки оянда бо шумо дар масъалаи таъминоту нафақа. лекин бисёр ҳолатҳои вуҷуд доранд ки онҳо аз ҳамин чиз даст мекашанд, мегӯянд ҳамин чиз барои мо кифоят аст. тибқи омори расмӣ ҳоло дар Тоҷикистон теъдоди афроди қобили меҳнат ба 2.5 миллион баробар буда, танҳо дар соли 2018 ба 55000 нафар расман мақоми бекорӣ дода шуд. аммо бино ба арзёбии Бонки ҷаҳонӣ шумори бекорон дар Тоҷикистон аз омори расмӣ 3 маротиба бештар будааст. албатта ҳангоми ба таври стихавӣ амал намудани чунин бозорҳо ки дар он корманд ва корфармо ба тариқи бастани шартномаи шифоҳӣ ба муносибатҳои меҳнатӣ ворид мегарданд, шуғли ғайри расмӣ ё худ ба қайд нагирифта шуда меноманд. саид икром файзуллоев ки аз ноҳияи дурдасти Темурмалик барои пайдо кардани кор ба пойтахт омадааст мегӯяд фақат ғами таъмини имрӯзаи фарзандонашро мехӯрад ва ҳатто умед ҳам надорад ки бо ин шароит ба синни нафақа мерасад. я завод боша я чӣ боша ки бирем кор кунем, майли суми налогш мия, суми мусрш мия, мисол ҳамура ба дили кишод чӣ мекунӣ? ҳамин расида нарасида пишти хонада ки уже асабот хароб мешава. ира чоб ёроматам духтарам надорад сапошки мактаб рава. мисол мо ба ҳам дар аҷаи рози худам расидагием ки мегӯем 60 сол 50 сол амр мебинем намебинем. ай хеле коромон ихнаки бубини кор бубин. дар Тоҷикистон беш аз 20 мардикорбозор амал мекунад, аммо ҳеҷ ниҳоде то ба ҳол теъдоди мардикоронро ба таври дақиқ ҳисоб накардааст.